валерия левитина дар охири солҳои 1980 аз Москав ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо оилаи худ кӯч мебандад. левитина баъд аз хатми мактаби таҳсилоти ҳамагонӣ барои модел шудан бо яке аз ҳайати агентии Москав, ки хело намуна буд, муроҷиат намуд. ҳайати агентӣ барои бисёр будани вазни ӯро рад карданд. аз шунидани ин ҷавоб левитина хело хашмгин шуд ва ба парҳезкорӣ шурӯъ намуд. соли 1994 маликаи шаҳри Чикагои Амрико интихоб шуд, вале кофӣ набуд. парҳези мунтазамро идома дод. пас аз муддате мутаассифона левитина худро ба чанголи марг кашола кард, яъне ба бемории анорексия нервоса гирифтор шуд. ҳатто модараш ӯро ҷасади роҳмегаштагӣ муайян карда буд, яъне ҷасаде ки фақат роҳ мегашт. биёед мегӯем, шумо шахсест ки ба бемории анорексия гирифтор шудаед. пеш аз он ки ба ин беморӣ гирифтор шавед, бояд аз вазни зиёди худ, яъне фарбеҳӣ шикоят кунед. пас шумо бояд ба парҳезкорӣ шурӯъ кунед. дар баробари парҳезкорӣ машқҳои ҷиддӣ дӯстони наздиктарини шумо шуданд. баъд аз заҳматҳои зиёд ба орзуятон расидед, заиф шудед. атрофиён ба шумо вазни шумо идеал аст, кофӣ аст, ба ғизоҳои муқаррарӣ баргардед мегӯянд. ва шумо бошед, ман бояд ба андозае каме бештар вазн диҳам гуфта, дар охирон қариб ки ба истеъмол накардани ғизо шурӯъ мекунед. гуруснагиро дар ҳар як зарраи вуҷудатон ҳис мекунед ва ин ҳисси гуруснагӣ ба шумо сабаби хушнудӣ ва кайфият мешавад. дар оғоз ин парҳези бегуноҳи шумо ба парҳези марги даҳшатноке табдил меёбад. шумо онро фарқ накарда ҳоло ҳам дар фикри чӣ хел вазн додан ҳастед. одамоне ки барои вазни бисёратон ба шумо масхара мекарданд, айни ҳол ба шумо як пӯсту устуғон мондаед. бахс аст ин парҳезкорӣ. ба шумо бошед, ба оина назар карда худро фарқ мешуморед. рӯз то рӯз об шуда меравед. ягона дӯстоне ки доштед, машқҳои партофташуда ҳоло шуморо тарк мекунад. пӯсти баданатон хушк, мӯйҳоятон рехта шуда, нохунҳоятон шикаста шуда, дандонҳои пӯсида. коркунии қалбатон ва системаи ҳазмкунӣ хароб гашт. анорексия нервоса, ки сабабҳои физикӣ ва рӯҳӣ сабабгори ин беморӣ аст, шумо ба табобат оғоз кардед ва бемор будани худро инкор мекунед. валерия левитина, ки қадаш 1,72 сантиметр ва вазнаш ҳамагӣ 25 килограмм буд, дар ҷаҳон ҳамчун зани харобтарин, яъне заифтарин шинохта шуд. ҳарчанде ки ба табобат шурӯъ карда бошад, ҳам аз ин беморӣ халос наёфт. мутаассифона ӯ моҳи декабри соли 2013 аз олам чашм пӯшид. ба тааҷҷубовар аст, ки нафарони зиёде тариқи почтаи электронӣ барои ба ӯ монанд шудан мактуб истанд. валерия литвина: мактубҳои бисёр аз тарафи духтароне ки синсолашон тақрибан 20 буд равон карда мешуд. онҳо аз ман мехостанд, ки ман чӣ хел метавонам заиф боқӣ монам. бале, дуруст фаҳмидед, ин шӯхӣ нест. онҳо аз ман чӣ хел мурдани одамҳоро ба онҳо таълим доданам буд. ман ба онҳо дар бораи хушбахтӣ ва ҳаёти солим ҳарф мезадам. агар шумо фикр кунед, ки вазнатон вазнинтар аст, ба табибон муроҷиат кунед. аз пеши худ ба парҳезкорӣ наздик нашавед.